салом дӯстон, айни замон дар 84 микрорайон қарор дорем, назди мағозаи Милана Мода. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фабрикаи ширин, дар ин ҷо 30 район, аз ин тараф бошад 103 микрорайон ва аз ин тараф эстакадаи 82 ва KFC. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар қафои Милана Мода Манамин маҷмӯъада ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф меомадем дӯстони азиз ба марҳамат худи маҷмаи истиқоматӣ бинои 17. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 4 ошуна ҷойгир аст. Манамин хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонага мебошад. 4 хонагаи пурра ҳаст дӯстони азиз. дар 4 ошунаи бинои сабетӣ. худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона ҳаст. хона бо таъмири зебо ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. пушти Милана Мода бениҳоят минтақаи хуб аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, қаҳвахонаҳову тарабхонаҳову ғайра ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. прихожая, роҳраваз дӯстони азиз. ин ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом алоҳида мебошанд. дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ошхона шурӯъ мекунем. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. ҳама трезои хона панҷара дорад дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. ҳама картинаҳои хона кори дастӣ мебошад. ҳамаи мебелу техникаш мебелу техникаи босифат ва қимат мебошад. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ва ин бошад ҳамон хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва дӯстони гиромӣ, боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. ҳамаи хона ба пуррагӣ тёпли пол дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳар як ҳуҷра переключатели тёпли пол дорад. дар ҳама ҳуҷраҳо батареяи отопление часпондагӣ. дар бино албатта ки отопление ҳаст. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хуб аст дӯстони азиз. хеле ки дидед дӯстони азиз, хона бо таъмири зебо таъмин мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. шароиташ бениҳоят хуб аст ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. нархи хона бошад 903 000 сомонӣ, 87 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки маро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем дӯстони гиромӣ. дар хона албатта ки Wi-Fi пайваст аст. камераи назоратиам дар назди дар ҳаст. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.